Ҳамада салом. И канали Около Таджик нест. Номи канал ма гап надорам. Дар ин канал фақат ахборот ва чизое ки нав дар дунё шидастаи ма ҳамин гапаро шумо дар нақл мекунем. Шумо дар махқул шид нашид хай чизи просто гап дар махқулшавӣ ҳам нест, просто чизои интересни. Бисёр намози вақт намеён телевизор тамошо кунанд ва дар интернет, дар ютуб фақат прикол. Ама хостум бикунам ягон чизи нав ҳам Около Таджик мешава, ҳам и канал ма гап надорам. Дар ҷои гапои адабӣ нест, фақат гапои кӯчагӣ. Барои ки ман бисёр радио Озод ва новости просто тамошо мекунам, яхе калимаҳошонро вообще намефаҳмам. Барои ҳамин чӣ хеле ки мо дар ҳаёт гап мезанем, ҳамон хеле ма гуфти гапҳо, новостиҳоро шумо дар нақл мекунем. Ҳаматон дидагем дар интернет видео батл рэпи тоҷикӣ дар иш ба иш ҷанг мекунанд ба гап. Дар Россия ҳам аст ҳамин тема, номаш Versus Battle. Аст бо слова. Дар ҳамин Versus Battle якта бача рус номаш Гнойный, яъне Гнойный. Чӣ номе вообще? Гнойный, яъне ба тоҷикӣ зардов. Короче, в общем, гап мерава дар ин ки дар 2014 сол дар як батлш противникша ҳақорат кард. Дар ҳамун ҳақораташ вай чеченцора задеват кард, армянора ва дигар миллатора. Толерантность – мой железный навык. Ебу чеченок, азиаток, китаёс, армянок, хоуми, мне поебать, какого цвета твоя мама. Дар 2016 ин тема яке пайдо шид, видеош дар ҷои катоми партов ози чеченцо кофтестианша мега меқапемуш, хай мезанимуш, вай бояд бахшиш пурса. Ба наздикӣ и вообще грехта буд, ба ҷо шида буд, кадом квартира вообще най контакт пол ямаша кур кард, видеообращение кард ки хай мебахшен Исусе, ма хай и батла Исусе. И самое важное, что сегодня, в День народного единства, я хотел бы искренне извиниться перед китайцами, армянами и чеченцами за ту неудачную шутку, которую я позволил себе на этом батле. Я ни в коем случае не хотел оскорбить какие-то нации. У меня есть друзья разных национальностей, я со всеми общаюсь хорошо и с одинаковым уважением. Еще раз, я никого не хотел оскорбить и призываю всех к мирному разрешению этой ситуации. В общем, хай намедонам мебахшан. Тема чӣ хеста шид ки дар як группа яму чеченцо дар ВКонтакте ҳамин видеоша бридам партофтан ҳамон ҷое ки ҳақорат мекунанд, ай ҳаминҷа сар шид, агар ки ҳамун момент меқапиданаш мумкин ки хайхтон фаҳмидем. Инам хеле тема хатогӣ накунем. Баъд як чизи мехобем мумкин ҳамин халқи чеченцо хай зӯранда, на самом деле иша ёрдам мета, иша поддержка мекунад, бояд дигар халқҳоро мисли аваё боша, ҳамдигаршона гуфти гапҳо в обиду не дадут. Ҳозиам и рафтестай, ҳози ёлам нақабиянша дар Санкт-Петербург ба ҷо шида гаштестай. Короче, ҳамин одам дар мамлакати худаш, дар шаҳри худаш, ай халқи чеченцо. В общем, хеле гапу кор ман гап надорам. Дигим новости ки ман мехоҳам дар ин ҳози где-то 10-20 одам мана пурсидаста ки чӣ гапай дар аэропорто, чӣ ба маҳкам кардагиян самолётора. Хай ман и вообще слишком бад шид. Маҳками ҷо маҳкам кардаги нестам, просто аэропорти Жуковский ки меган нав омадай, нав сохтиян, чӯ кайдан ман рости гап намедонам. Самолётоша Тоҷикистон раҳ надодастай, барои ки меган договор кардаги нестем, бояд аз сарака ҳамин договорро бинем. Хай ман намедонам, қаша фаҳмидам ки Тоҷикистон мехоҳам аз сарака маслиҳат кунам, Россия мега ҷои маслиҳаткунӣ нест. Ҳамин аэропорт дохил мешавад дар Московская область, так что чӣ ҷои маслиҳаткунӣ? Просто раҳшонте Тоҷикистон мега рӯзи 8 ноябр бояд аниқ шава, ё ки ҳо, ё ки не. Агар ки нешава, самолётора Россия раҳ наметавонад. Ислам намусна. То есть Тоҷикистон ба Россия, ки Россия ба Тоҷикистон меган маҳкам мешава. Не ки хай ба фикри ман матаҳин мешава, по-любому, барои ки просто ман дар новости бисёр гӯш кардам ҳамин темаро. Ҳама ҳамин дар новости меган ки мигрантҳо, рабочая сила Исусова бояд бара биёд, намешава. Хеле хали гуфтестиам. В общем, и гапҳои даниё ай короче. Ҷои хавотирӣ нест, кадоми да мефорам, барава дигар аэропорто, ай Домодедово бо дигар. Так что переживат накунем. Барои ки чанд касе ки ман билет гирифтам, билетам месӯзад, намесӯзад, чӣ хали ҳичи гап нестай. Билетто нагирифтем, чи ман билетто мерем, ман гап надорам дигар. Ба наздикӣ баромад iPhone 7 Plus бо чун чизои дигар. Компанияи Google ҳам
чизои хича дровардисай да рынок гуфти гапо да бозор бровар телефони Pixel пеш бит Nexus ҳозир гирифтан ака полни нав карисиян Android 7 задан дози да агон телефон Android 7 нест ай 6 ба фикр ма баландиш да гонҷо неста ҳозир якам темара трай кадисиян мисол меган компанияи Apple кан и яка дани амо блогерое ки русо бисёр дами технология видео мекунанд акма оқа технологияро сир намекунанд ки бисёр чизоро медонам мисол ами компания Google не только як браузер дорад тамом вай телефон компютер ноутбук бисёр чизо мебарорам ин сол бирова телефони Pixel бодамо меган ки мошини бадай ҳама телефони мошини ҳозир Pixel барои ки ҳам процессори нав дора ҳам Android-иш навай вале ҳама чизош навай мехоҳад қати компанияи Apple конкуренсия кунад ки ба фикрам намешава барои ки аҳамият дода бошад фақат дар охир мебарора телефоноша ноутбукоша ҳама чизоша барои ки нигоҳ мекунад ки чӣ хел чӣ кард ай ҳам чизо камакӣ мегирад чизи зур мекунам вобщем кадомда маъқул шид не ки нархи ҳамин телефонам хеле қиматай иқадар пул барои телефон додан ба фикр ман стоит барои ки ҳастай ранги ҳамин хели телефоно ҳаки и хеле бад не не ки ҳамин чӣ функсия ки ҳамин дорам ҳастай не ки хай китайския чиқа бигум китайския номошон китайскиян не ки чӣ коре ки ҳам мекунам ҳамонро мекунам просто ё дар рынок баромадагӣ нестанд барои ҳамин хай камтарак намошон ки пастай харидорошонам камай хай гапшо надорум дига гап да технология ки рафт ма давом медиҳам вобщем мисол компанияи Apple бировард MacBook Now хеле функсияи зур дора якум функсия ки ҳама главниш ба ҷои F1 F9 ки хемондагия дарозак полни ва як гирифт просто як сенсорни полоска мон ба фикр уже хай ҳама ба хабар ма просто хелда гуфтам сенсорни полоска дора да уҷа любой функсияро монда метавонӣ мисол да ҷои альбом медори сурато да интернет чизое ки да интернет в контакт чизако ҳамаш мебуроянд мисол чиз зуре плюс бо баи ҳамин чизо бо дач отпечатка пальца бировард мисол компания Apple қати Сбербанки Россия қати MasterCard ҳамкорӣ кард мисол ту метавонӣ барои ба айфонот бе карта бе чӣ любой чиза бихарӣ дар магазин да ҳамин ноутбукам ҳамин функсия ҳаст мисол медори AliExpress карта партата намедонӣ просто ҳамин телефонта пеши ноутбук меорӣ уже сумо дар он магазин мегзарад да чиза роӣ мекунам через почта имхай чизои тенч рафтестай ҳар сол чизои нав намедонам чӣ мешава пага дига баъди як сол вообще баъди 2 сол вообще мумкин дига хешава чизо як тараф конечно хоб зурай дигар тараф хутон фикр кунен одамо успед намекунанд бигиранд чизои iPhone 4 5 6 айму функсиё сер намекунанд бо чизи нав меброяд мисол слишком тези бад рафтеса технология пеш аки ман намедонам чӣ мешава вообщем хайнем хеле гапо буданд имрӯз агар ки маъқул шуда боша ҳамин видеои ма ҳамин тема ҳамин чизи нав агар маъқултон шава лайк кунед подписка кунед дарши хабарои нав ма шумо дар партофтан мегирам гуфтан мегирам шумо хай ҳамачӣ бохабар мешен ма Фарик канале гап надорум бо мебинем давай